салом бинандагони гиромӣ, барномаи фарҳанги ҳуқуқиро аз телевизиони Тоҷикистон манзури шумо мегардонем. мавриди зикр аст ки ин барнома аз ҷониби телевизиони Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо прокуратураи генералии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳошияи эълон гардидани соли 2024 ҳамчун соли маърифати ҳуқуқӣ таҳия мегардад. дар барномаи имрӯза бо мақсади баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон, риояи бошууронаи қонун, эҳтироми ҳуқуқҳои ҳамдигар, ҳифзи асосҳои сохтори конститутсионӣ, таҳкими тартибот ва одобу ахлоқи ҷамъиятӣ ба муносибати 30-солагии Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон меъёрҳои ин ҳуҷҷати сарнавиштсозро мо пешкаши шумо мегардонем. дар нашри навбатии барномаи фарҳанги ҳуқуқӣ моддаи 45 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон шарҳу тавзеҳ дода мешавад. дар моддаи 45 Конститутсия омадааст ки супоридани андоз ва пардохтҳо ки қонун муайян кардааст ҳатмист. қонунҳое ки андози навро муқаррар мекунанд ва ё шароити андозсупорандагонро вазнин менамоянд қувваи бозгашт надоранд. вобаста ба ин бояд қайд намоем ки меъёрҳои Конститутсия ҳамчун санади асосии кишвар дорои эътибори олии ҳуқуқӣ буда доираи салоҳияту ваколат ва ҳуқуқҳои мубрами сиёсӣ, иқтисодӣ, иҷтимоӣ, фарҳангӣ ва ҳуқуқии тамоми шохаҳои ҳокимияти давлатӣ, ҷамъият ва шаҳрвандонро муайян намудаанд. дар баробари ин Конститутсияи мамлакат ҳамчун муайянкунандаи низоми сиёсӣ, ҳуқуқӣ, иқтисодӣ ва иҷтимоии давлат, ҷомеа ва ҳаёти шаҳрвандон ба дӯши ҳар яки мову шумо иҷрои вазифаву ӯҳдадориҳои муҳимеро вогузор намудааст ки супоридани андозҳо аз ҳамин зумра мебошад. зимнан на танҳо шаҳрвандони Тоҷикистон, балки шаҳрвандони хориҷӣ ва шахсони бешаҳрвандӣ дар кишвари мо ба таври доимӣ ва ё муваққатан ҳаёт ва фаъолият дошта низ ӯҳдадоранд Конститутсия ва қонунҳоро риоя намоянд ва андозҳои давлатиро тибқи тартиб ва муҳлатҳои муқаррарнамудаи қонунгузорӣ пардохт намоянд. бояд гуфт ки меъёрҳои мазкур дар як қатор санадҳои қонунгузорӣ ва дигар асноди меъёрии ҳуқуқии кишвар ба таври мушаххас ва муфассал дарҷ гардидаанд ки асосҳои ташкилӣ, ҳуқуқӣ ва иқтисодиро оид ба муқаррарсозӣ, тағйирдиҳӣ, бекоркунӣ, ҳисоб ва пардохт намудани андозҳо, инчунин иҷрои ӯҳдадориҳои андозӣ муайян ва танзим менамоянд. ба қатори ин асноди қонунгузорӣ метавонем кодексҳои андоз ва гумрук, қонунҳои ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи боҷи давлатӣ, дар бораи дигар пардохтҳои ҳатмӣ ба буҷет, муқаррароти пешбининамудаи Қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи буҷети давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон барои соли дахлдори молиявӣ, муқаррарот оид ба андозҳои пешбининамудаи созишномаҳои сармоягузорӣ, консессионӣ ва қарзию грантӣ, инчунин санадҳои ҳуқуқии байналмилалии Тоҷикистон бо давлатҳои хориҷӣ ва ташкилотҳои байналмилалиеро ки аз ҷониби Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон тасдиқ карда шудаанд номбар намоем. яъне тибқи муқаррароти Конститутсия ва қонунгузории соҳаи андоз, шахсони воқеӣ ки ба онҳо шаҳрвандон, шаҳрвандони хориҷӣ ва шахсони бешаҳрванд шомиланд ва шахсони ҳуқуқӣ, яъне корхонаҳо, муассисаҳо ва ғайра ки мутобиқи қонун ва қоидаҳои амалкунанда дар ҳудуди Тоҷикистон ҳамчун андозсупорандагони асосӣ эътироф шудаанд, ӯҳдадор мебошанд ки андозҳои ба таври расмӣ муқарраршударо дар муҳлати муайяншуда тибқи меъёри тасдиқшуда ва пурра ба буҷаи давлат пардохт намоянд. дар баробари ин санадҳои қонунгузории андоз ки андози навро муқаррар мекунанд, шароити андозсупорандагонро вазнин менамоянд ва ё барои ҳуқуқвайронкунии андоз ҷавобгариро муқаррар мекунанд, ӯҳдадориҳои нави андозсупорандагон ва иштирокчиёни дигари муносибатҳоеро ки қонунгузории андоз танзим менамояд муайян мекунанд, қувваи бозгашт надоранд. санадҳои қонунгузории андоз ки ҷавобгарӣ ва ё ӯҳдадориро оид ба вайрон кардани қонунгузории андоз бекор ё сабуктар мегардонанд ва ё барои ҳимояи ҳуқуқҳои андозсупорандагон, агентони андоз ва намояндагони онҳо кафолати иловагиро пешбинӣ менамоянд, қувваи бозгашт доранд. ҳамзамон бояд гуфт ки тибқи қонунгузории андоз дар сурати вуҷуд доштани духӯрагӣ, тафсири гуногуни меъёрҳо ва ё вуҷуд доштани ду ё якчанд муқаррарот ва ё ихтилофот байни муқаррароти қонунгузории андоз
ва ё мавҷуд набудани яъне норасоии муқаррароти зарурии танзимкунанда барои муносибатҳои андозӣ, мақомоти андоз ва ё суд ба манфиати яъне фоидаи андозсупоранда қарор қабул менамоянд. Андоз пардохти ҳатмӣ ба буҷети давлатӣ мебошад, ки ба андозаи муайян амалӣ гардида хусусияти ҳатмии бебозгашт ва беподош дорад.